дар бораи аэропортҳои Россия гап мезадем. Чӣ воқеаҳо, чӣ мушкилиҳо, чӣ осониҳо, чизе ки ҳаст. Ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтем ки шахсан ман асабии бад мешавам. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Мо имрӯз комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед то саволҳои худтонда ҷавоб бигиред. Бародарои азиз, чанд қадар канали мо маҳкам буд ва бигем камтарак активи канал сиз шидагӣ. Мо кӯшиш кардастем ки дар ҳар ду каналҳо ҳар рӯз барои шумо каме ҳам боша фоидаи худмона бирасонем, шумо дастгириро хубтар кунед ва фаромӯш накунед ки ба эфир кардана ду рӯз вақти дигар мондагӣ. Касое ки мехоҳед соҳиби 61 дона падарка бошен, комментарияи ҳамин видеоро бинен, як номери WhatsApp закрепит кардагӣ, просто бидроен дар WhatsAppш салом бинависонен ва информатсияи пурраш барои шумо меравад. Мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Меҳроҷ нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. барои чӣ дар бораи рубл дигар гап назадаистен? Қурби асъора дар назар дорам. Дар бораи нарху навои билеторам ҳамчунин. бародари азизу гироми қадр, мо қурби асъора бигем пешкаш мекардем, вақтҳои охир дигар тамошо намекарданд он қадар мардум. Ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтем ки дар ин каналам ба мисли канали Юрист TJ барномаҳо бикунем ва пешкаши шумо бигардонем. боз як каси дигар нависонда: ассалому алайкум. дар бораи аэропортҳои Россия гап мезадем. дар бораи вазъият дар фурудгоҳҳои Федератсияи Русия, худованд розӣ боша, мо пагоҳ видео мекунем, дар канали Юрист TJ мепартоем. интизор бошен, чӣ воқеаҳо, чӣ мушкилиҳо, чӣ осониҳо, чизе ки ҳаст, ҳамаша барои шумо мефаҳмонем. ба ҳовидӣ нависондай: салом акаи Сорбонҷон, аз номи як хона одам идид муборак. зиндаву сарбаланд бошем бародари азиз. иди ҳамаи шуморо муборак боша ва худованд кунад ки бо садҳо соли дигар дар идҳо мо шумо зиндаву сарбаланд ва саломат бошем. исоев нависондай: ҳуҷҷатҳома гум кардем ака, чокадан дар кор, паспорт, регистратсия, патент ҳамаашро. метавонӣ ки агар барои ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданда дар назар дошта бошӣ, ба сафоратхона муроҷиат кунӣ ва ба воситаи ҳуҷҷати возвращения на родину то ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёӣ. дар ҳамин ҷамъа як нафара тавсиятон метиҳам, касе ки тамошо кардастай, агар ки шумо бихоҳед ба границаи Қазоқистон сафар кунед, аз шаҳри Москва ва аз шаҳри Питер ба Қазоқистон мебаранд. рақамҳои рӯи экранда дар WhatsAppш бинависонед, иншааллоҳ ки ба хости худо соҳи саломат мебара миёратон. як кас нависондаи акаи Сорбонҷон ҳамун гапҳои безеб менависанд. нахоншон, дафшон кун. шахсан ман асабии бад мешавам. мо ҳаволаи хеле одама ба худованд меспорем. ӯ бадбахтое ки медонанд гапҳои қабеҳ менависонанд, бовар кунед дили гурдаи ҷавонмардӣ надоранд. просто дар комментария маҳорат доранд, медонанд айбекориро менависонанд ва мо овора аҳамият албатта ки наметиҳем. боз як кас нависондаи: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ, призофи тирамоҳӣ солҳои таваллуди чанд даъват мекунанд. мегӯянд ки хизмати алтернативӣ аз байн меравад. ҳамин гап асос дорад ё ин ки не? хизмати алтернативӣ аз байн нарафтай, олиам вуҷуд дорад. бо пардохт кардани маблағ нафарҳои дилхоҳ метавонед рафта дар муддати як моҳ вайни билет бигиред. дар призофи тирамоҳӣ вақте ки фармонаш мебирояд, баъдан аниқ мешавад ки солҳои таваллуди чанд ба хизмат даъват мешаванд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, барои чӣ ҳозир аз ҳар ҷо дигар сертификат гирифта намешавад? чунки манъ кардагиянд, иҷозат нест дигар. танҳо ҷойҳое ки муқаррар кардагиянд, сертификат барои донистани забони русӣ аз ҳамун ҷойҳо дастрас карда мешавад. ҳозир дигар ба воситаи посредникҳо гирифта намешавад ва агар ки бигиренам аз ягон посредник дастрас бикунед, мисол дар вақти ҳуҷҷатспории патент, ӯ сертификати шуморо қабул намекунанд. ин чиза хуб ба назар бигиред. суҳроб нависондай: салом акаи Сорбон, нафарҳое ки як фарзанд мебошанд, аз даъваткунӣ ба хизмат озод ҳастанд. мегӯянд қонуни нав биромада якаписарорам мебаранд. не, ягон тағйирот ва иловаҳо дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ ҳозира рашидагӣ нестай ва якаписаро аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. TJ нависондай: салом акаи Сорбон, ман чанд бошид менависам, ай Тоҷикистон омадам. мигратсионим работа буд, патент накардам, 3 моҳ шиданда граница рафтам. учоба кардам. ман на спорум и карат граница бурам. ягон мушкилӣ намешава бо работа метавонам када ё ки ма граница наравам то моҳи сентябр охир шуда Тоҷикистон бурам. депорт мекунанд ё ки не? сроки мигратсионим то 6 августай. илтимос ҷавоб диҳед. ман чанд бошид менависам, ҷавоб наметиҳед. ҳамун сроки мигратсиони картаи шумо кае ки буд мешавад,
дар ҳамун срок нигоҳ карда як 3 рӯз 4 рӯз пешакӣ метавонанд ки аз Федератсияи Русия берун бубурен ва ин барои мушкилӣ ба сари шумо наомадан аст. Вақте ки сроки мигратсиони картара мегзаронен баъд мебурен, дар таможни контрол баъзе ҳолатҳое мешавад ки мисол мигратсиони картара мегиранд тафтиш мекунанд ки мақсад срокаш кай бучидагия ё ки мигратсиони картаи шумо чие. Дар ҳолате ки мебинанд ҳамин сроки мигратсиони шумо бучидагия, ҳамин сабаб шида метавонад ки шуморо баъдан запрет на въезд бикунанд. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. агар ки ягон саволҳои дигар бошад дар комментария бинависонед. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.